ҳамада салом алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза навор якчанд мошинои фурӯшӣ арзон дорем. Навора бо диққат то охира тамошо кунед, дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки дар канали Мошин Савдо обуна нестанд, ҳатман обуна шавед, ёру дӯстотона даъват кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Бародарои азиз, навори моро дар WhatsApp, Imo, Viber, Одноклассник ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ падилица кунед. ва бародарое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 147-48 сомонӣ тоҷикӣ рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2115 соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш боша серия беристи, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш моторуш карбюраторай документош тамом шудагай фавран фурӯхта мешавад. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 7000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 47000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони навбатӣ. дуюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли барориш 1992 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гуфтаи моторш карбюратора дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтестай 8000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 54000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли барориш 2004 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 0.5, сӯзишворӣ боша бензини холид, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш ягон камбудӣ надорад, балонош, ходовоюш соза гуфтай задагӣ пусидагӣ умуман надорад, ҳама тарафа гуфтай 100% фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Хурусон, нархша боша мега 29000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 195000 рубл. марҳамат бародаро, ба дархости подписчикои канал буд. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1996 дар кузуфи седан, авио мотор бошад D, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. гуфтай бародаро, сум дар кора, нархша боша гуфтестай 30500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 205000 рубл. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Хурусон. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, авио мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. аючот бировардагай гуфтагай моторуш инжекторай масалан намехӯра, гуфтай аккумуляторуш навай, балонош созай, 4 электропакет дорад, салон тозай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша мега соҳибаш 12500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 84000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо, метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангш боша кабуд, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш салонаш кожаи 4 электропакет дорад, гази евро 4 задагай, документош то декабра ҳастай,
шишаи қафош гуфтаи танировка дора. як моҳи дига фавран фурӯхта мешавад. адишам када мешавад ба ягон астраҷӣ боша, астраҷии соз боша гуфтаи марҳамат бародаро шахсони мошинхар нақша боша гуфтеста 38 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 256 000 рубл. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. марҳамат занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW 3 Series соли барориш 1993 дар кузуфи седан, авиомотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин-газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора гуфта фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтеста 14 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 94 000 рубл. марҳамат бародарое ки BMW дархост кардин, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳаштум бародаро. прессанаки фурӯшӣ бидай фавран фурӯхта мешидай. прессанак қарор дорад дар ноҳияи Восай. нақша боша гуфтесай 38 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 256 000 рубл. марҳамат бародароида ки ҳамин техника дар корай, ин рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби ҳамин прессанак дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ. мошини боркаши Форланд соли барориш 2012 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора мега соҳибаш. мотори нав задагӣ мешавад. фақат мешини ҳай мекунӣ 7 литр сӯзишворӣ қатъи гуфта сатҳа мегардӣ. марҳамат бародаро нақша боша гуфтеста 43 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 290 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Hyundai Porter соли барориш 1996 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. фавран фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш. алиша мешавад мега ба Opel Astra G автомат боша. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтеса 33 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 223 000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 11-ум мошини фурӯшӣ Audi A4 соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авиомотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. фавран фурӯхта мешавад. як моҳи дига танировка доштай. мошин боша қарор дора дар ноҳияи Ҷабор Расулов. нақша боша гуфтестай 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 169 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш боша сабз, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин тоза фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша боша гуфтеста 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 13-ум мошини фурӯшӣ Mercedes Benz A-класс соли барориш 2000 сол дар кузуфи хетчбек, рангаш боша сиёҳ, авиомотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика. мошини фурӯшӣ хубай гуфта кондитсионер ҳаст, кор мекунад. фавран фурӯхта мешавад. пул дар корай.
мошин як дасткаштагия гуфтай фақат зан ҳайкадагиаша гуфтай мошин боша қарор дорад аз шаҳри душанбе нарша боша мега 26 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175 000 рубл. марҳамат шахсони харидор ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунед бародари азиз. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.